ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, созаен хубен? Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода мирға дар духовка пухтаистам. Барои мариноват карданаш даму паприка дар курай, приправа дар курай, универсальни приправа бу дар курай, майонез дар кураю, кетчуп дар кураю, рӯғани алейна 2-3 қошиқча дар курай. Ҳамаша ба хушрӯ якҷоя када дар мирғ мешакему. Мирға дар холодильник мемонем ягон 1 соат мариноват шавад. Ба дӯстони меҳрубон, видеои охир мондагимда 1 дона комментария безеб омадай. Оха ман шуморо маҷбур накардам ки биен видеои маро тамошо кунен якумуш. Дуюмуш ки кадоме ки ҳасти худо ҳидоятат куна. Мо мефаҳмем шумо кие чие. омада зиндагии шумо дахолат накасода бошем, рафта нону намаки шуморо нахӯрда бошем. намефурата тамошо кардан канали ман надуро, заҳртам начакун, майли кадоме ки бошӣ. дар ҳамин дурӯза дунё ҳамамон меҳмонем. шарт нестай ки дили якдигарро ранҷонем дар ин дунё. худованд касе бошӣ ҳидоятат куна. ягон гапи бад гуфтанӣ нестам да. фақат ба худо месупурам кадоме ки ҳастӣ. баъди мариноват шудани мирғмон дар лист камакак рӯған мерезему, мирға мемонем. баъд дар дараҷаи 200 градус ним соат мепаза. ба мегирем болушта фольга монда, бояд ним соати дига мемонем. ба мирғ хушрӯ карда мулоима ки овдурак мепаза. апаҷоно, хоҳарҷоно, иҷода боша компанияи Атомиро ба шумо муаррифӣ мекунам ки маҳсулотҳои бениҳоят хуб дора, витаминҳо дора, барои харобшавӣ, барои фарбеҳшавӣ, барои ҳомиладоршавӣ сертификати халал дора. шахсоне ки мехоҳен кор кардан ё ки мехоҳен харид кардан ба ҳамин номерҳои рӯи экран буда ба ҳамин хоҳарҷони мо нависен. дӯстони азиз, шумо гуфтем ки оё маҳсулотое ки мо харидорӣ мекунем сертификати ҳалол доранд? албатта, якта ҳам не, якчанд сертификати ҳалол дорад ширкати Атомӣ ки ай ҳама лаборатория, ай ҳатто назди муфтиё гузаштагие ки действительно ҳамин маҳсулотҳо ҳалоланд ва шумо метавонед бе ягон мушкилӣ харидорӣ кунед. ман шумода сертификатҳоро мемонам дар рӯи экран, ҳатман бинен. чунин сертификат ҳар як ширкат дорад ки мисол ҳам маҳсулоти ҳалол мебарора, ҳам маҳсулоте ки дар таркибаш ягон чизи хугӣ ҳаст. барои ҳамин дӯстони азиз, бе ягон дидилагӣ шумо метавонед ай маҳсулотҳои ширкати Атомӣ бо дидани составаш харидорӣ кунед, чизи маъқули дилтонанд. иҷода ба хоҳиши як хоҳарҷонмон блинчик тайёр кардистам. маҳсулотош 3 дона тухм, 1 пиёла шакар, ним пиёла рӯған, 1 қошиқ сливични масла, разрыхлитель, 2 пиёла шир дар кураю, орд дар курай. иҷода тухмаро дар коса мешиканем, меандозем, камакак намак андохта якҷоя мекунем ҳама чиша. ба хамири блинчика камтар сахттар мешӯраем. ба вақти қариб тайёр шуданаш 1 пиёла оби ҷӯш меандозему, якҷоя мекунем бо хушрӯ карда. баъд дар сковородка андохта кам пухта гирифтан мегирем. баъд дӯстои меҳрубон, шира ҷӯш кардан дар кура. шири хунук катик карден, хушрӯ хеваздушни намебиёда. барои ҳамин шира ҷӯш кунен, хушрӯ мебиёд блинчико.
иҷада буша урзуқ тайёр кардистам. Барои урзуқи мо орд дар кӯрай, руған дар кӯрай, разрыхлитель дар кӯраю обу намак дар кӯрай. Аввал руғана ҷӯш мекунем, кати орда якҷоя мекунем. Ай болаш разрыхлителя меандозему обу намака якҷоя карда мерезем. Хушрӯ карда мешӯрем, ша сахтакак мешаба. Ба камтар дам метием шаю. Тунук мекунем, ду тарафаша мухбар мезанему. Мебурем да дег алои паст, на баланду на паст буша. Мемонем, мепаза, хушрӯ карда мегирем ба. مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا مماجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حفظك صافي المبارك وردنا يوم النشور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا